Рӯзи 18-у 20 феврал ай Москва, Макка, Мадина рейс доранд. Ширкати Замзам Умра бисёр ширкати боваринок аст. Марҳамат, ҳамин рақамҳода занг занед. Хизматрасониш дар сатҳи олия. Бовар ки, занак, ҳамин вақтҳои охир аҳамияте медум, ягон кор маънӣ надорад. Бовар куда, ин ҳами қолини калидора як ҳафтаи бар бишу мегум, бар бишу мегум, намебаре бишӯй. И ҳафтаҳоро худо дода, бубар бишу. Бовар ка, ҳамин калидор дуру медурам, қолин айдама меояд. Қолин айдамуд меояд? Кам дар тай қолино ностуфкуву қолин ай қафот нарава. Қолина усу бумон. Пага бачаҳо экзамен доранд. Пага экзамен доранд бачаҳо. Экзамен доранд ё як ҷони ширина, не, ё як ҷони ширина. Тайёриё чӣ хел, тайёриё? Тайёриё, отаҷон, 100 фоизае. Яки ҷада як гапи дигар. Ҳамин маълим рости гап гуфт, ба хотире ки ҳами бобод гуфт, ҳами Абуали ибни Синода монанда гуфт. Хайм, ба хотири ҳами бобод ки ҳами бисмада монанда гуфт, ҳам бисм биги биёр гуфт, экзамен та мемонам, бира гуфт. Ам хеле гуфт? Раҳмати бобод та монанда гуфт. Хайна, бачам, ба хотири бобит ина ма ина ҳай карде. Э, бобом шери нар буде, худо раҳматиш куна. Тайёрии ту чӣ хел? Тайёри ма соза, ота. Лекин ҳамин муаллим бисёр таъриф кард тағои ма. Тағои ту таъриф кард? О, гуфт, бобоҷон Ғафурда бисёр монанда, аммо як 50 сума гуфт, биёр, экзамента мемонам. Ҳай, бачам, тағоита ки монанд боша, очата бугӯ, мана нагӯ. О, на, бачам, хуб. Мардак балои, ҳамин як акай мара чашми дида надорӣ. Дар акай ма монандай гуфта, и гапа гуфтеси, буброр, буте 50 сомонара гудакда охи. Рост мегӯй, занам, акай там бегона нест. Сӯхтем, сӯхтем дама. Раҳмат, ота. Ассалому алайкум. Биё, ака. Вақташ омудума, отаҷон. Чо намегардӣ? Э, бовар ка, ҳамин дина дастом холидест буд. Чамши. Чи, ата? Эё, бисмилла. Тайёри ту чӣ хел? Тайёриёри ма зурай, ота, 100%. Маълимом гуфта, ки ҳамин отитада гап нест, гуфт. Ҳамин отита дар ҳақиқатан аниро ота баги, гуфт, меарзад. Рост гуфтаи маълими, бачам. Отат ба таъриф аст, ба таъриф аст отат. Бо чӣ гуфт маълим? Бо гуфта, ки ҳамин отат Абу Абдуллои Рудакида монандӣ дорад. Ана бира, ҳамун 500 сомон биёр, гуфт, экзаменото биги, бира. 500 сом биёр гуфт? О. Гӯш ки, бачам, бира, маълимта бугӯ, ки ӯ отаи ман нест. Э, ака, о киҷо? Ки 2 соат чиз омадасем, киҷо бурдеси ман? О, чӣ киҷо? Аме билет харидасесам, ман як касам. Э, ака, ҳолам одами қафомонда да телефонта бурор. Ина. Ина ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизан. Охи, ака, ҳамира мегуфти, хонада кора буд мекардем, ях кардам. Биё, хона бирем, рафтем. Э, дӯстони азиз, шумо метавонед ай хона норомада, ранги ма дари хиндикӣ саргардон ношида, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ина гов дар пеши чиштон, ака, бибинем, бо паган нагин, говтон и хелу хел дига чӣ тари кунем охи? Мо гов дидем, ягон камбудӣ надорад, Комилҷон. Хай, ака, мо зурмон ҳаму мереса, ака. Бале. Ҳами ҳафта метем, та тамом. Не, ака. Хай, ҳафта пули андак мандак нест охи. Ҳа, бача, дар дигар бозор да мерем, ранги ҳами гови худ аиқда хуб шам ҳаст. Ака, хай, мо дари хонаи худат омадаем, акай Комилҷон. Гапа туғри, акаҷон. Ман бовар ки, ба хотири нами янгам 8000 гуфтесам. Ман дига аи 8000 кам карда наметавонам. Хай, агар натони, ака, агар ҳами ҳафта дам нати ку, намегирем. Ака, ман рости гап, хотири ҳами янгам амра 8000 гуфтесам. Охи, 7000 дам ман хеле туғри намегири, охи, акаҷон. Э, ака, ҳафта пули андак мандак нест. Битеш бирава, дари хонат омадай охи. Битеш бирем, дига чӣ мекунем охи, мо ҳам. Майли, ака, ман розӣ. Яки гови ман, рости гап, як айб дора. Чӣ айб дора? Шириш сиёҳ? Э, не, шӯхӣ наке, нахоҳ шири гов сиёҳ бошад. Э, ба фикр ки тапак ҳам мета охи, ака. Э, не, ака, ҳамин айб дора, ки вақти ҷӯшиданда шата мезанад. Безеб ку. Э, не, чӣ безеб меша? Э, бача, мега, вақти ҷӯшиданда мезана, чӣ хе мегирӣ вая? Э, мом бизана, гову ман намеҷӯшум ку, янгат меҷӯша.